салом дӯстону мухлисони канали Барса-TG. Барселонаро таърифи бад кардем чашми мардум гирифт. даста дар бозии охири худ натавонист имтиёзе аз бозии сафарӣ муқобили Алмерияи аутсайдер гирад. ҳам ту рафту гуфти бобои ғулом ду даст дар бинӣ ба хона омад. ин ҳама мушкилии имрӯзаи даста нест ва мо дар навори мазкур вазъу проблемаҳои пешомадаро ба шумо хоҳем гуфт. барои дастгирии канал ва навор якта лайка дар поён зер кунеду обуна шавед. агар аллакай карда бошед беҳтарин. акнун шинеду чойи кабуд нӯшида тамошо кунед ки давленитон баланд нашавад. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. мушкилиҳо дар ҳайати бароҳмондаи хави аз аввал ба назар мерасид. аниқтараш ҳаят ҳар замон заифии худро дар мавқеъҳои гуногун нишон медод. чун система лангида кор медод ва бозиҳо бо пирӯзии минималӣ ба даст меомаданд, касе чизе намегуфт. ғалаба ҳаст, кор пеш рафтест, тамом. билохира ин чиз дер давом накарду системаи хави ҳам аз кор монд. нокомӣ муқобили Юнайтед ва хориҷ шудан аз Лигаи Аврупо аввалин зарба ба даста шуд. нав гуфтем ин балои ба саромадаро фаромӯш кунем ки не нашуд. бо зарбаи дуюм хӯрдем. хави хост бозингаронро эҳтиёт кунаду бо ҳайати начандон қавӣ бозиро муқобили Алмерия оғоз кунад, вале ба бахти хави бечора мизбонон задаву куфта ҳимояи дастаро шикастанду голе заданд. Левандовски дар ҳамла коре карда натавонист ва Барселона шикаст хӯрд. хай чӣ, барои бозии Реал бозингаронро эҳтиёт карданд, вале дар инаш ба бохт дучор шуданд. баъди бозӣ маълум шуд ки Левандовски худро нороҳат ҳис мекунад ва аз тафтиши табибони даста гузашт. акнун проблемаи асосӣ пайдо шуд. Левандовски аз зунуи худ ҷароҳат бардоштааст ва даста расман аз ин чиз хабар дод. то кадом муҳлат дастрас набудани ҳамлагари полшагӣ маълум нест ва намедонем то чӣ андоза ҷароҳат ҷиддӣ аст, вале ҳаминаш аниқ ки Левандовски муқобили Реал Мадрид рӯзи 3 март ба майдон намебарояд. баъзе аз наздикони бозингар хабар доданд ки шояд Левандовски рӯзи 12 март муқобили Атлетико омодаи бозӣ кардан шавад. акнун кӣ вазифаи ӯро ба ӯҳда мегирад? албатта ки Фатие ки аз топ тарсида бозӣ мекунаду Торесе ки давида наметавонад. акнун фаҳмидед ки чаро мо чойи кабуд нӯшед гуфтем ки давленитон баланд нашавад. ана ҳамин хел вақту сурати мушкил барои мухлисону роҳбарияти даста пеш омадааст. акнун хавиро мебояд ки риску экспериментҳоро як тараф гузошта ҳайатро ба таври реалӣ нигоҳ карда бачаҳоро ба бозӣ барорад. фикр мекунем ин чиз дарси хубе барои хави шуду дигар ба ин хатогӣ даст нахоҳад зад. ҳамлагари Манчестер Сити, қаҳрамони ҷаҳон дар ҳайати Аргентина, Хулиан Алварес барадари Барселона афтидааст. баъди раҳо кардани бозингароне ки ба нақшаи ояндаи даста рост намеомаданд, ҳамакнун Барса нақшаи ҷалби бозингарони навро ба роҳ мондааст. Алварес новобаста аз бозию натиҷаҳои хубаш дар ҳайати Аргентина натавонист мавқеи ҳамешагии худро дар Манчестер Сити пайдо кунад. ӯ ҳоло ҷавон аст ва мехоҳад ҳунари худро рушд диҳад. албатта ки вақти ками бозӣ доштан сабаб мешавад ки Алварес ба худ макони наверо ҷустуҷӯ кунад. барои Барса бошад дар ҳамин ҳолатҳои мушкил бозингаре лозим аст ки дар ҳақиқат дилу гурдаи бозӣ карданро дошта бошад, на ин ки мисли Торес дарди сари баъди омадан гардад. мебинем ки корҳо то куҷо пеш мераванд ва дар нашрҳои баъдӣ оиди ин мавзӯъ маълумоти бештар бароятон пешниҳод мекунем. Дембеле ҷароҳатбардошта вақти холии худро беҳуда сарф намекунад. ӯ ба дастаи Эвра аз дивизиони 4 Фаронса кӯмаки молиявӣ кардааст ки даста вазъи худро беҳтар созад. ин тим дастае мебошад ки Усмон дар хурдӣ он ҷо баромад кардааст. чӣ гуфтан мумкин? амали намунавии Усмон. дастаи Эвра айни ҳол аз ҷиҳати иқтисодӣ бо мушкилиҳо рӯбарӯ шудааст ва Дембеле тақрибан 100 000 евро кӯмак кардааст. даста аз ин иқдоми Дембеле изҳори миннатдорӣ карда қайд кардааст ки Дембеле ҳамеша ба мо кӯмак мекунад ва насли навро шароит фароҳам мекунад ки рӯи тай кардаи ӯро пеш гиранд. Дембеле бори чандум аст ки ба дастаи кӯдакиаш кӯмак мекунад. бахусус дар давраи коронавирус ки ҳамагӣ замони мушкил доштанд, ӯ дар канори онҳо буд. Усмон аз 7-солагӣ дар Эвра тамринҳояшро оғоз кардааст ва то соли 2010 он ҷо бозӣ мекард. баъдан ба дастаи Рен гузариш карду роҳи ӯ сӯи дастаҳои бузурги аврупоӣ боз шуд. набудани ӯ имрӯз дар Барселона бараъло эҳсос мешавад ва умед ба он мебандем ки ҳар чӣ зудтар саломатиашро барқарор карда ба кӯмаки даста мепайвандад. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.